замир кобулов намояндаи виҷаи раиси ҷумҳурии русия ва мудири бахши дуввуми осиё дар вазорати умури хориҷии русия изҳорот дошт ки дар ҳоли ҳозир ҳеҷ таниш дар марзи тоҷикистону афғонистон вуҷуд надорад ва вазъ ором аст. кобулов дар посухи суол ки Москав вазъият дар марзҳои афғонистон ва тоҷикистонро чӣ гуна арзёбӣ мекунад гуфт: ҳеҷ танише дар марз вуҷуд надорад. суҳбатҳое аз ҳарду тараф вуҷуд дошт, вале дар ҳоли ҳозир ҳама чиз ором аст ва ман иттилоъ дар хусуси ин ки иттифоқе дар марз афтода бошад ва ё ҳар гуна даргирӣ рух дода бошад надорам. мария захарова намояндаи расмии вазорати корҳои хориҷии русия гуфтааст ки кишвараш дар сурати ташаннуҷи вазъ дар марзи тоҷикистону афғонистон иқдом хоҳад кард. дар сурати ташаннуҷи воқеӣ вазъ дар марзи афғонистон ва тоҷикистон русия иқдоми қатъӣ хоҳад кард, гуфт хонум захарова дар гуфтугӯ бо рӯзноманигорон. ба гуфтаи вай вазъ дар сарҳади тоҷикистону афғонистон мавриди таваҷҷӯҳи доимии онҳо қарор дорад. Москва ва душанбе тавассути ниҳодҳои дифоӣ, хадамоти сарҳадӣ, намояндагиҳои дипломатӣ ҳамеша дар тамос ҳастанд, илова кард намояндаи расмии вазорати корҳои хориҷии русия. захарова ҳамчунин афзудааст ки пойгоҳи низомии 201 русия ки дар ду шаҳри тоҷикистон ҷойгир аст бо ҳама таҷҳизоти зарурӣ муҷаҳҳаз карда шудааст то дар сурати ташаннуҷи вазъ аз тарафи афғонистон чораҳои қатъӣ андешад.